ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, ҳама каса созен хубен. Ирӯз 8 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем. То охир тамошо кунен, барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира, техника чизе бошад дар WhatsApp рой кунен. навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм. дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон пастренинг савдо карда метем. ирӯза наворда ҳастай як дона каравани прастои састани чотки рӯй кардан, хонаи фурӯшӣ рӯй кардан дар Файзобод, хонаи фурӯшӣ рӯй кардан дар Ҳисор, хонаи фурӯшӣ ҳастай дар Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ ҳастай дар Душанбе, хонаи фурӯшӣ ҳастай дар Регар, дар шаҳри Бохтар тарафҳои Кушониён, квартираи фурӯшӣ ҳастай дар Хуҷанд, дар Душанбе, дар ноҳияи Рудакӣ. хулас навори ҷолиб барои шумо то охир тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ, пешрафти наворои мо, дар видео лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. навора мо сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод аз падвал навора сар мекунем, тамошо кунем. ҷамоати Чашмасор деҳаи Тахти алифта қарор дорад. 3 дар хона плюс калидор плюс падвалои фасони чуқур кардагӣ чихеле ки дар навор мебинен. нархша 210 000 меган, савдои соз мекунаша. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шонда метонен ҳози занг бизанен, масиҳат карда бигирен. маълумотҳоро гӯш кунем бачако. кухни баня даруна, як хонаи 6 ба 3, ду хонаш 5 ба 3, свет мега ҳозирашта надоранд, трансформатор мондестанд. бино соли 2018 сохтагиай ба хишти пухта. мактабаш метпунгам наздикай, ҳуҷҷатам дора, кредит намешава, хонаҳо шикатур доранд, чорни паталок, дар тиреза ҳам дора, таги хонаҳо пол падвали фасон дора. 3 хонаш тагиш падвалай беҳтарин места, масҷидаш 500 ёки 600 метрай мега, наздикида ҳастай. хулас тезда мерасен. беҳтарин ҷое ки масҷид астае. хуласи гап, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ортабуз, 218 сотих замин масоҳат, мақсад 2 сотих зиёдай. ана ҳами коттеж мебинен, бояд дарҳол савдо карда шава. 2 хона падвалш қатъия мега, 135 000 мегем. гирди хона забор маҳкам кардаги таппа тайёракай. дӯстон, маълумотҳоро бо диққат гӯш кунем ки Саудо ТВ чӣ маълумот мета оиди хонаҳо. нашоти хона 135 000 боз муомила дора. рақамҳои WhatsApp ҳардуша метонен занг занен. наздикишта об ҳастай мега, свет дора, мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷатҳо 100%. ҳамаш 100%. маълумоти бештар рақамода занг бизанен. дӯстони азиз, ба хотири пешрафти наворои мо, видеода ҳама каса лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. мегзарем ба сеюмин Opel Astra-и фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай ки дар кузуфи караван, ноҳияи Ёвон, соли баромад 97, перепоследний выпуск. нархша бошад 40 000 меган, бо арзонш мекунанд. просто чилта фикр накунен, арзон мешава. бензини холӣ, объёмаш 1.6 простой, коробка передачи механика, мошинча краска тоза, фасон хушрӯ, ҳолати хуби техникӣ. мегирен, фақат ҳай мекунен. рақамҳои дастӣ 54 53, фақат дӯстон номерош дастӣ ҳай. аз Русия, мақсад занг задан камтар мушкил мешава, неки хай дига чӣ илоҷ. балоно 70%. ҳуҷҷат надора дӯстон, ҳуҷҷат надора. маслиҳат мекунен, бо арзон мешава. мошинчамон мега камбудӣ хулас надора. касе ки мегира
утилизация ва ҳуҷҷат мекунанда ҳай карда мегардем. Каравани парастoi сирошна фурӯшӣ. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига астае ки дуҳуҷрага 1,5 сотих замин масоҳат мошинбозор Душанбеда қарор дорад. 195,000 сомон нархи хона. рақамҳои дастӣ 0407 ҳозир занг бизанед. Дарвоза часпондагӣ ана ҳами хонаҳо, ана ҳавлӣ, ана дарвоза, мана хона. занг мезанед, маслиҳат мекунед. ду комната 1,5 сотих масоҳат. ду хона дар мошинбозор наздикишта қарор дорад. ремонт дар сурат маълумаи ҳами састияни кардагӣ ба роҳи калон наздик. заминиш 1,5 сотихай. бештари маълумот дар номеро занг бизанед. наворда лайк заред, бачаҳко дар канал подписатсия кунед. як ҳафтаи дастгирӣ умуман нестай. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ҳаракат мекунем хонаҳои арзон навор кунем, чунки хонаи қимат мақсад тамошобиношон мода сустай. хонаи фурӯшӣ астае ки сеҳуҷрага 4 сотих масоҳат. шаҳри хуҷанд, шаҳраки чоруқ дар онда қарор дорад. ҳамин хонаи барак 115,000 нарх. срочна хонаи фурӯшӣ. масоҳати заминиш 4,5 сотих. замин хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. обаш пастаяни. светаш ҳаст. ду ҳуҷра плюс коридор 7 метра. хоб як ҳуҷраи 4 метра, ду ҳуҷраи 7 метра мақсад кардагиан. ҳозирашта 115,000 сомон меган. савдо ҳам мешавад. бачаҳкои азиз, маълумоти бештар рақамҳои 70-70 аз уми канали ютуби Саудо ТВ занг занед. хона мошин чизе бошад дар ватсап рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаҳое ки шумо рӯй мекунед, дӯстони азиз, мо фақат дар ютуб намемонем. дар тикток, дар инстаграм, дар ютуб канало, ду-се дона ютуб канало ҳастанд. ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон пасрединг бачаҳо савдо карда битем хонаҳотона. хонаи фурӯшӣ астае ки ду ҳуҷрага 6 сотих масоҳат. хонаи барак. маҳаллаи Фирдавсӣ, хонаи 35, шаҳри Кӯлоб 130,000. маълумотоша гӯш кунед. рақамошо мондагием, занг занед. ду хона бо калидор. бо дар пешаш мега бетон ҷои 3 дар хона. рехтагӣ тапа тайёрай. ана ҳамӣ 6 сотих заминишай. срочна суммон дар корай. мефурӯшемша бо нархи 130,000. занг занед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. қисмати квартираҳо. квартираи фурӯшӣ астае ки ду ҳуҷрага квартира 2 этаж 54 квадратни метр, якум микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешинада қарор дорад. 190,000 сомон нарх. 190,000 да ин ҳами хонара метонен бихарен дӯстон. ду ҳуҷрага темболи. аки як ҳуҷрага мешид, мо мегуфтем ки намеарзад, чунки ду ҳуҷрагаҳа 190,000. ватсапшон 0440. ду ҳуҷрага якум микрорайон 2 этаж 55 квадратни метр. падабой чихел мебинен. хона тапа тайёракай. мегирен далши абой мезанен, краска мезанен, қорина мепартоенда зиндагира сар мекунен дӯстон. 2 этажда бештари маълумот занг бизанен. хона, замин, мошин чизе боша рӯй кунен. дар таги комментара ҳатман нависонда монед аз куҷо то чанд сума хона навор кунем. касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, заминҳои фурӯшӣ, аренда ком надорен, нашоти масъала дар ватсап нависен. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки ду ҳуҷрага квартира 8 этаж 51 квадратни метр. хона коробка ҳай. здани баланд. хона боша коробка. кушониён, ноҳияи кушониён, шаҳри бохтарда қарор дорад. 185,000 да ҳамин ду ҳуҷрагара метонен дӯстон азиз ҳозир харидорош бикунен. ватсапшон 9233. ноҳияи кушониён аз шаҳри бохтар мега 6 километр дуртар. якхонагара духонага кардагием. хоб ду балкон дорад. шкатурка монтажи свет кардагиай, тиреза часпондагиай, дари главнира часпонда метем меган.
дома якдаму пас меспорам. ин ҳамиқа маълумот оиди ҳами квартире ки 185,000 сомон ай. ҳами Саудо ТВ ҳаракат мекунад ки хонаҳои арзонтар навор кунад. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира анами занда қарор дорад. азиз, ремонтам фасон бад нест, чотка ремонт кардагай, просто хона бомба. 37 метри квадратӣ 12 микрорайони шаҳри хуҷанди бостонида қарор дорад. 189,000 сомон нархи квартира. ватсапшон 7900 занг занен. качественный ремонт, техпаспорт дорад. места зур 12 микрорайони шаҳри хуҷанд. хулас беҳтарин ҷой касе ки мехара зиндагиро сар мекунад. ремонти фасони зур. камбуди амия бача азиз ки соколни этаж хона дар подвалаш қарор дорад. подвалда қарор дорад. 189,000 савдо мешавад. занг занен маслиҳат ка бигиренша. ами занда хонамон дар подвалаш қарор дорад азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки як ҳуҷрага квартира 4 этаж 25 квадратный метр. гарени хона майда, мақсад 25 квадрат ками бад бастай. 61 микрорайон шаҳри Душанбе 310,000 сомон нархи квартира маълум шид. як хонага дар 4 этаж. 4 этаж кӯчаи панҷусолагӣ доми 9 аз роҳи калон мега 5 метр дур рӯ ба рӯи Ганҷина Саховат. бузурги Ганҷина ҳаст кӯсон азиз. 61 квадрат отоплениям дорад мега. ремонто чӣ хеле фасон бад нест. ака 310,000 сомам суми камам нестай, не ки хона камтар майда. ҳамин нархоро вақте ки мемонен дӯстон, мардуме ки хонаро мекунен, ҳамин нархотона камтар ака придумати нормали кунен, бисёри хонаҳо савдо намешаванд. баъд мега ки ака савдо нашид, просто нархҳо қимат ки аст, мардум намехаранд. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира 7 этаж 54 квадратный метр. гардиши фабрика Душанбе. нигоҳ кунед маълумотро. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, назди коллеҷ. 7 ошёнаи ҳафтум духонага бо масоҳати 54 квадрат. ремонтиш фасон бад нест, бо савдо ҳам мешавад. 335,000 сум. аки хонара бигем дуҳуҷрага ки аст дӯстон азиз, хонаҳо мақсад калон дута хона кардагӣ. ин нархда каму беш арзанда ҳаст, чунки хонаам дута вохид. масъалаи канализатсияи шаҳрӣ дорад. кухни, гарнитура, холодильника ҳастай. ремонтҳои евроремонт бад нест. фасон хушрӯ. маълумоти бештар занг бизанен. дар охири дӯстон азиз, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки дар комментариё нависен, ҳаракат кардем, наворш кардем. чизе ки набуд дига видео кунем. хулоси гап ҳамиқа навор доштем. лайкора конкретни биҷахем бачаку азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.